ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинони муҳтарам, акав дӯдоро, апау хӯро, нафарое ки сум ҷамъ кардена хона куфтесен аз канали Сауду ТВ. Хулоса зинда бошен, сарбаланд бошен. Имрӯз 5 июн 2026 сол 11 дона хона ҳастае ки нархҳо аз 115,000 сомон ва дорем боз 120,000, дорем 160,000. Хулоса дӯстон, хонаҳои арзон бисёраи навора тамошо кунед. яъне ки хонаҳои мо аз душанбе фақат бача медонен нарх навои хонаҳои душанбе. яъне ки дута хона дорем аз ёвон аста далчи 9 хонаи фурӯшӣ аз душанбе навор мекунем, тамошо кунем. 115,000 сомона 2 сотиқ замин аз душанбе дорем. ишам бинем бачо. не ки видеода лайк бинен, дар канал подписатсия кунен, навора шурӯъ мекунем то охир тамошо кунен. кадом хонае ки маъқул мешава ҳамроҳи соҳибхона аз номи Сауду ТВ занг зан масъия кунем бачаи азиз. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одаме гуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунем. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунен, фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунед бачаи азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадометон ами навораи Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал шудааги бачаи азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. 120,000 сомон квартира дӯстони азиз. доми 3 этажай. нигоҳ кунед, тарафи ами дом видео кардан мерем. ами хел видео кароӣ кардан. ин ами доми мо дӯстон 3 этажаҳай. дар этажи сеюм дӯстон мо як хонагаи 43 квадрата дорем ки 120,000 сомон арзиш дора бачаи азиз. 120,000 сомон арзиш дора. ина марама нигоҳ кунед. ин квартира киҷодай? дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Даҳана, доми Пионерскида қарор дора бачаи азиз. мактабаш 1.5 километр дур. об дора, свет дора, доимияй. алиши ба хонаи заминӣ боша, ами тарафҳои Ёвон то Данғара боша, агар алиши вариант ҳастай, алиш мекунем. ҳуҷҷатоша касе ки мисол харидорай мекуна метн мега. ина дӯстон хона марамат тайёрай. дига чӣ хели нарх монем. 120,000 да квартираи таппа тайёр метонен бихарен. аз номи Сауду ТВ акақати маслиҳат кунем бачаи азиза. агар ки маълумото нофаҳом боша, агар камтар пафтор кунен бо айсар гӯш кунен мо чӣ гуфтем оиди хона. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. дӯстои қадрдон, хона бо чизу чорааш аз ҷумла стиральни машина, кондитсионер, стенка, холодильник қати савдо мешавад. доми мо 9 этажай. хонаи мо дар этажи 9-ай. дар Душанбе тарафи 9 километр ноҳияи Шоҳмансур. як хонагаи 43 квадратни метр 355,000 сомонӣ бо муомила дӯстон. наздикии масҷид, наздикии мактаб, наздикии донишгоҳ, наздикии майдони варзиши кӯдакона ва калонона, яъне ки калонсол. хариду фурӯш як дастай. боз вариантҳои дига ҳам дорем мега. 355 та муомила дора. аз номи Сауду ТВ рақамҳои 8829 да ҳозир занг занем бачаҳо.
ина варианти зур 85% подписчикон ба хотири хонаҳои арзон тамошо мекунанд. мо ҳам мемонем ина варианти сода нигоҳ кунед. ҳоҷатхона адденӣ, кухни адденӣ, баня адденӣ, як хонаи калони хушрӯи зал хона адденӣ. хона бо чизу чорааш аз номи Саъуду ТВ занг занед. аввали видео ё ки охири видео номерои ман мондагӣ барои қабули реклама чизе ки дорем рӯй кунен ё ки омада айпеш хушрӯ када қонуну қоидааш қатъи навориш мекунем дар якчанд сайтҳои интернетӣ TikTok, Instagram, Telegram, YouTube каналло. хулоса дӯстон, оиди хона рақамҳои 88 29 занг занед. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ як хонача, заминаш 2 сотиқ, ҳавлии ҳамвор, гирдаш забор, ҷамоати Зайнабобод, ноҳияи Рӯдакӣ нигоҳ мекунад Душанбера. 115,000 сомонӣ бо муомила дӯстон. ина марамат бениҳоят варианти зур. рақамҳои 3711 метавонен муроҷиат бикунем бача азиз. як хонача, 2 сотиқ замин, ҷамоати Зайнабобод, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. 115 та рақамҳои 3711 занг зад пурсон шем бача азиз. агар хоҳем ки ҳамин хеле хонаҳои арзон шава, лайк монен. ҳамин хеле хонаҳои арзон айкиҷо дар корай. видеои 4 июна ма гуфтам ки мисол комментария кунен. хонаҳои арзон айкиҷо дар корай. мисол хоҳиш кардан ҳамин тарафҳои Рӯдакира, хоҳиш кардан Ёвона, хоҳиш кардан Ваҳдата, хоҳиш кардан Душанбера. мардум роӣ кард бачаҳо. ана бо далши комментария кунен, бо роӣ кунен, бо навор кунен. мегзарем ба 4-мин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ дар назди заправкаи Фирӯз, ноҳияи Рӯдакӣ нигоҳ мекунад Душанбера. 300,000 сомон бо муомила. 4 хонага, 4 сотиқ замин, 300 та рақамҳои 0184 аз номи мо занг зад пурсон шем бачаҳо азиз. як гапай бачаҳо ки ҳозир ҳамин Instagram медорем ҳама хона фурӯшӣ эстейт, ибало эстейт, убало эстейт, фақат эстейт ай бачаҳо азиз. мо Instagramда кор надорем, чунки 85% хонаҳоро аз YouTube савдо мекунем. 80-90% клиентҳоро аз YouTube қабул мекунем. ба худо қасам бачаҳо 2 солае ки навор мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram. ҳамин агар дар ҳамин як моҳ ма 100 клиент қабул кунам ку 5-таш аз Instagram ай, 95 та аз YouTube ай. агар мисол 30 та хона савдо кунам бачаҳо, бовар мекунен 25-таш аз YouTube ай, 5 та аз Instagram. мақсад иҷа YouTube системаи недвижимост гарени зурайда. хонаи навбатӣ, яъне квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳана, ҷамоати Даҳана, доми Пионерский, доми 3 этажа. хонаи мо дар этажи якум, духонагаи фурӯшӣ, арзиш 165,000 сомон бо муомила дорад дӯстон. ана ҳамин домда. ҳамин видеора аввалашда як тайга 120,000 монда будмозӣ. ана яму акара хонашай и дар этажи якум шай. уш дар этажи сеюм буд, иш дар якум этажа бача азиз. духонагай квадратша нагуфтан, яке намефаҳмем анеқша гуфтан. ҳамин қаки духонаи калонай да хулоса дӯстон азизам. 165,000 сомон нарха бинен. чӣ хел нархи зур, варианти соз дар этажи якум, духонага 165,000 сомон. рақамҳои 56 да метавонен муроҷиат кунед. мактабаш 1.5 километр, об свети доимӣ, алиши ба хонаи заминӣ вариант дорем. марамат занг занед. дӯстон, мегзарем ба 6-мин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. дар ҳамин дом мо дар этажи 4 духонага дорем ки 44 квадратай, коробка ҳай бачаҳои азиз. ин дом дар киҷо ай? дар Душанбе ай, дар ноҳияи Фирдавсӣ ай. фурӯшӣ дар Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гравзавод, канализатсияи шаҳрӣ, об свети доимӣ, доми 9 этаж,
дар этажи чорум, духонага 44 квадрат, чорум этаж. маълумоти пурра бо телефон рақамҳои 1001 метавонед муроҷиат кунед. рақамош ахириш 1001 285 000 сум арзиш бо савдо мешавад. дӯстон, нарханаво чӣ хелай, хонаҳо маъқул шид ё ки нашид, ягон хона ёфтен ё ки наёфтен, кадом хонае ки маъқул мешавад, шояд дар номерот ҷавоб наметиҳад, сабр кунед, дар ватсап нависен. бо шояд имо дора, шояд телеграм дора, хулоса ки як номер кор накард, прямо блогера занг назанед. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуконата квартира ҳай. духонага квартира дар этажи 12 43 квадрат, доми 16 этажа, пешпардохт 60 000 сомон, кредит 24 моҳа бефоиз, канализатсия шаҳрӣ, об свети доимӣ, мошинам қабул мекунем. дигар вариантошам дорем. маълумоти бештар бо телефон рақамҳои 1001 занг занед. 222 000 сомон бо савдо дора. ноҳияи рӯдаки шаҳри душанбе занг занем. бача азиз, дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯше ки шумо ҷуда доред. дуконата квартира дар ҳамин дом дар этажи ҳаштум, масоҳати 56 квадрат, ҳолати коробка, перегородка бо хишти пухта, половина газоблок. бачако азиз, ҳолати коробка 319 000 сомон, ҳаштум этаж, 56 квадратни метр. душанбе, ноҳияи рӯдакӣ. 2 моҳ баъд мега ҳамин хонада, яъне ки касе агар бигира, иҷозати ремонт метан, баъдан ремонт мекунен, зиндагиро сар мекунен. бачо 219 000, 56 квадрат, бахшиш 319 000, яъне ки квадрати соз. бачако нархшам созай даи давр замон ҳозир ки мисол 1 квадрат гарани қиматай, хай мешава ҳолатое ки хай баъзеода сум дар кор срочна фурӯшта мегзора. маълумоти пурра рақамҳои 0017 занг занед. мегирен 2 моҳ пас ремонтш мекунен. маъқул бошад занг зад пурсоншед. дар ҳамин дом этажи ҳаштумда хона қарор дорад. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар этажи ҳафтум, масоҳати 54 квадрат, яъне ки дӯстони проектҳо шайда хона аз катлаван 54 квадрата 251 000 ёфтан камтар мушкилтарай, яъне ки ҳамеш ки ай катлаван ки ҳастай арзонтарай. мақсад дӯстон, мехарен ягон 1.5-2 сол местен, мешава хонатон бардоштагӣ тайёр, ремонта сар мекунед. 251 та муомилат рақамҳои 6996 занг зад пурсоншен. ай ки ҷо хона, замин, мошин, квартира дар кор, комментарияда нависен. хонаҳотон роӣ кунен, ё ки омада ай пешқашу канавор мекунем, ҳаракат карда ба зудӣ савдо карда метавонем. бачо лайкора монен, дар канали мо ҳозир подписатсия кунен. ва дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин доми деэтажаи дӯстои азиз, дуконата квартира дар этажи якумаш, масоҳати 45 квадрат, хона тайёр, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ, хонаи орзуҳо, якум этаж 45 квадрат, дар гипразем, дар маҳаллаи Чимтепа мега, шаҳри Душанбе. 320 000 сум, рақамҳои 82 занг занед. чӣ хел дидесе хона тайёрай дӯстон. дар масъалаи ремонтош хай десен абои кардагӣ, потолок, линоним, дар, треза, телевизор, парда, қолин, люстр, хулоса 320 бо камтар савдо мешава. занг зад маълумоташа бигирем.
ва дӯстон мегзарем ба ахирон квартираи фурӯшӣ. 11-ум квартира бачи азиз. Якхонага квартира дар этажи аввал масоати 30 квадрат метр дар поёни Корвон дар Душанбе. Поёни Корвон чо мешавад? Мешавад тарафҳои Мошин бозор, мешавад тарафҳои заправкаи Фирӯз. Ҳамин тарафҳо поёни Корвон дӯстони азизам. 255,000 чӣ хел диласе хона тайёрай. Падабои кардан тайёр, дар треза, монтаж, сантехникӣ. Хулоса ки хона 80-85% тайёрай. 255 рақамҳои 82 зангза аз талим маълумоташа бигиред. Дӯстон навори мо тамом шуда. Чизе ки буд роӣ карден, хоҳиш карден, комментария карден, ҳамаша ҳаракат кам мондем. Ана бо далчи барои реклама WhatsApp мегзорем роӣ кинен, бо ҳам хеле навор карда дар рекламаҳо гузорем. Мардуме ки ждат дора тамошо кунаву хонаҳои шуморо бихарабачу. Зиндаву сарбаланд бошед.